дастаҳо ба майдон таклиф карда мешаванд. мусовӣ натиҷае аст, ки барои ҳар ду дастаҳо манфиатбахш мегардад. аммо дар ин сурат ман аз ҷопон дар зинаи аввал қарор хоҳад гирифт. ман боварӣ дорам, ки танҳо бо мақсади пирӯзӣ мо ба майдон ворид мешавем. рӯи мухлисони ҷопон низ ҳаст. эҳтимолан намояндагон ва кормандони сафорати ҷопон ҳастанд ё лоиҳаҳои ҷопоне ки дар кишварамо фаъолият мекунанд. ба ҳар сурат хурсандӣ бахш аст, ки мухлисон аз дастаи рақиб низ ҳастанд дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ. ҳоло бошад суруди миллии ҷопон садо медиҳад. бошад суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. фазои дона аст дар маҷмӯаи варзишӣ. одамон бо як табъи болида бо умеди тамошои бозии ҷолиб ба толор омаданд, чун футзалбозон мо давоми солҳои охир воқеан аморо танҳо хурсанд карда истодаанду халос. дар ҷоми осиё 2024 дар марҳилаи гурӯҳӣ мо бо ҷопон бозӣ карда будем. онҷо мусови ба хайр гирифта шуд 1-1, аммо бартари пурра дар ихтиёри мо буд. мо беҳтар аз ҷопон бозӣ кардем ва феълан гуфтан намешавад, ки ҷопон як сару гардан аз ӯ болотар бошад. баръакс тақрибан қувваҳо баробар ҳастанд. вақт кам мемонад то оғози рақобат. бозии имрӯзаро ситоди доварон бо сардории аҳмад абдулло юсуф алғайс ҳакамӣ мекунанд. дар канорҳо кор мекунанд абдулраҳмон
ал-досери ва довари сеюм бошад яҳё ҳасан яҳё алатванӣ аст. сардовар аз амороти муттаҳидаи араб, довари дуюм аз баҳрайн, довари сеюм бошад аз арабистони саудӣ ва нозири вақт бошад ҳусайн албаҳор, инженер аз кишвари баҳрайн. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба пуррагӣ акнун ба таври муфассал ба ҳайати ҷопон. дарвозабон Фабио Рафаэл Силвера рақами 1, 6 Кентаро Ишида, 7 Шото Яманака, 9 Такехиро Мотоиши, 10 Сора Каназава. ҳайати захиравӣ дарвозабон Хироши Табучи, Шунта Учимура, Юсей Арай, Рюзи Идзу, Дайсуке Ао, Казуя Шимизу, капитани дасте аст Кокоро Ҳарада, Мицуро Накамура ва Шунта Учида. сармураббии даста Кенсуке Таканаши. дар набуда Дилшод Саломов бо дастбанди капитани Фирӯзбек Муродов аст. акс мегиранд бо Казуя Шимизу, капитани мо ва доварон. тоҷикистон панҷгонаи аввалчунин аст. дарвозабон ва ҳамзамон капитан дарвозаи Мирзо Фирӯзбек Муродов рақами 1, 4 Насратшоҳ Исмоилов, 5 Самандар Ризомов, 6 бешак беҳтарин бозингар дар ду рақобати гузашта Идрис Ёров, 8 Муҳаммад Шарипов ки аллакай дар таҷрибаи худ гол ба дарвозаи ҷопон задааст. ҳайати захира гуфтам мумкин нест, нафароне ки айни замон дар майдон нестанд. дарвозабонҳо Нуриддин Ҷабборов ва Фирӯзбоз Мамадов, бозингарон Раҷабов Муҳаммад, Умед Кузиев, Хусрав Холиқназаров, Некрӯз Идиев ва Бахтиёр Солиев. сармураббии даста Пайрав Воҳидов. Дилшод Саломов бинобар тарокуми кортҳои зард бозӣ намекунад. Баҳодур Хоҷаев бозӣ намекунад бо сабабҳои номаълум. шораҳин рақобат аст меровари кишвар. барои комёбӣ таманно менамоем ба дастаи футзали Тоҷикистон. мо метавонем албатта ишғол кардани зинаи аввал дар гурӯҳ як зура бартариҳо дорад. аз ҷумла эҳтимолияти рақибони сабуктар ва осонтар дар ҷоми Осиё 2026. ҷопон ҳамчун мизбони наминали рақобати мазкур аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунад. онҳо бо пироҳанҳои кабуд ҳастанд. тоҷикистон бо пироҳанҳои сафед. рафтем тамошобини азиз, баъд яке шумо ман тамошои барҳаворо таманно дорам ва имрӯз қувваи воқеии ҳайати кунунии ҷамъкардаи Пайрав Воҳидовро хоҳем дид, зеро ки мо наметавонистем ба таври дақиқ ва дуруст арзёбӣ кунем ин ҳайатро дар бозии муқобили Макао ва Камбоҷа. Самандар Ризомов дар ҳарди бозии гузашта гол зада буд. Самандар Фирӯзбек Муродов аз масофаи дур худаш зарба мезанад. Фирӯз ҳам дар бозии зидди Камбоҷа гол зад. як гол. зарбаҳои бисёр хавфнок иҷро кард. аммо танҳо ба задани як гол шарафёб гардид. дарвозабони Камбоҷа бисёр бозии хуб гузаронд. ҷопон дӯст медорад зиёдтар тӯбро идора кардан. дарҳол ба ҳуҷум мегзаранд. зарбаи Сора Каназава хавфнок набуд. бозигари 23 солаи дастаи Нагоя Оушенс аст. Сора Каназава ба иштибор омедием. хаторо камтар кардан дар кор аст. бармегардонад Фирӯзбек Муродов, чун ҷопон дастае аст ки зиёд намебахшад. Идрис бисёр хуб мубориза бурдем. Насратшоҳ, Самандар пас ба тарафи Идрис. нақшаи 4 истифода бурдани аст. Тоҷикистон бо нақшаи 4 чӣ маъно дорад? Танҳо Идрис медонад ҳамдастагонаш. нақшаи маъмултарин дар
бозисозӣ аз вазъиятҳои стандартӣ дар футзал истифода мешавад. пас ба нафари наздиктарин ва танҳо зарба. бекмуродов. фирӯз бартари дастаи мо аст, чун ӯ метавонад ки ҳамчун бозигари панҷум ҳунарнамоӣ кунад дар майдон. зарбаҳои сахт дорад, бо по хуб бозӣ карда метавонад. самандар акс ҳуҷуми хавфнок, худаш зарба мезанад. самандар низомов шояд беҳтар мешуд бо Насратшоҳ Исмоилов бозӣ кардан. намояндагони дастаи ҷопон дар бозиҳои мо муқобили рақибон дар маҷмӯаи варзишӣ буданд барои фикракан таҳлил ва омӯхтани рақиб. аммо бовар дорам ки як сюрпризе ҳам кард Пайрам Воҳидов бо гузоштани ин чоргона дар майдон. ҳодия бозӣ вайрон шудааст. Насратшоҳ фишор овард. пас Андагноанев меравад ба марказ. барои ин бозигари ҷопонӣ тӯбро қабул карда натавонист. аллакай аз оғози рақобат маълум аст ки имрӯз на барои Тоҷикистон ва на барои ҷопон бозии осон нахоҳад буд. ҳуҷуми ҷопон партоб ба ҷаримагоҳ ва бо сар магар ба тӯб расид бозигари ҷопонӣ ё не? Фирӯз хато кард. назарам ки зарба зад. расиши тӯб ба дасти Самандар Низомов ё пеш аз он қоида вайронкунӣ аз тарафи Насратшоҳ буд. бале, сараввал Насратшоҳ қоидаи бозиро вайрон кард. ҷукаме бо мо омад кард ки тӯб поёнтар нарафт. ҳам Фирӯз расидад ба тӯб, ҳам бозигари ҷопон бо сар зарба зад. Шарипов. Окей. Бахтиёр Солиев ба бозӣ даромад. Бахтиёр Солиев ва Некруз Идиев ба назарам дар майдон аст. бале, Некруз аст. тӯбро аз даст медиҳем. ҳуҷуми ҷопон хато зарба мезанад. бисёр хуб. пештарам қайд кардам, эҳтиёткор будан дар кор аст. ҷопон яке аз дастаҳои қавитарини Осиё ба ҳисоб меравад. чор карат чемпиони Осиё ҳастанд. охирин ғалабаашон соли 2022 буд дар ҷоми Осиё ки дар Кувайт баргузор гардид. аммо дар ҷоми Осиёи гузашта ки дар як гурӯҳ бо мо буданд, аз гурӯҳ барода натавонистанд. зини севро ишғол карданд. Фирӯз партоб тарафи Бахтиёр Солиев. аз амҷо зарба задан мумкин аст. Идрис Ёров зарба мезанад. бале, ба бозингари ҷопонӣ тӯб расидааст. Некруз Идиев.
ба фоидаи мо. Некруз ва Идрис байни ҳам маслиҳат карда истоданд, ки чӣ навъ бозигузорӣ мекунанд. зарбаи Идрис баргардонад дарвозабон ва Бахтиёр Солиев тӯбро ба Муҳаммад Шарипов мезанад. лакай чоргонаи ҷопонам дар майдони васт шуд. паси хато иҷро мекунад Казуя Шимизу. Казуя Шимизу, тамошобини азиз, чанд соли охир танҳо дар Испания бозӣ мекард. Дар Эл Позо Мурсия, дар яке аз дастаҳои гашт ки пешсафи Испания набошад, аммо дастаи пурқувват аст. Фаълан 4 мавсим дар Испания бозӣ кард ва акнун дар Нагояи Ҷопон бозӣ мекунад. Шимизу алами футболбоз аст ки ман феълан муаррифӣ карда истодам. Муродов бисёр хуб ҳаракат мекунад. Бахтиёр Солиев пешдастӣ карда аз пеши бозигари Ҷопон баромада ба тӯб расид, аммо дар ҳамин ҳолат тӯбро манъ кардан ғайриимкон буд. Ягон нафар дар кор буд ки пас дода шавад. ба мо шарт нест ки тӯбро зиёд идора кунем. яроқи асосии мо ин футболи дифоӣ аст ва бозии дар асоси аксҳуҷумҳо. дар ҷоми осиё мо ҳамин тавр бозӣ кардем, натиҷа дод. дар чемпионати ҷаҳон низ кӯшиш карда будем ҳамин гуна бозӣ кунем, аммо он натиҷае ки мо мехостем мутаассифона гирифта натавонистем. ба ҳар сурат бозиамон дар ҷоми ҷаҳон низ хуб буд. Самандар Насратшоҳ Умед Кузиев низ ба майдон ворид шуд. аз прессинг баромада наметавонем. бисёр фишори ҷиддӣ оварда истодааст Ҷопон. маълум аст ки ҷопон низ барои мусоҳиб ба майдон надаромадааст. онҳо мехоҳанд ки пирӯзӣ ба даст биёранд. партоп ақибтар қарор дошт. Шунта Учимура бозигари рақами 3 бисёр хавфнок буд ин сол. Бахтиёр тӯбро аз даст медиҳад Солиев. зимини ҳуҷум аз по меафтад Юсею Арай. боза қоидавайронкунии дигар аллакай сеюм мешавад. набояд фаромӯш сохт ки беш аз 5 қоидавайронкунӣ ба зарбаи ҷаримавии бемонеъ оварда мерасонад. дар футзал ба ҳар як қоидавайронкунӣ навбатӣ чунин зарба таъин карда мешавад. зарба тарафи Фирӯз. тӯбро дар аввалин кӯшиш ба даст гирифта натавонист.
чоргонаи аввал дигар бора ба майдон ворид мешавад. Аммо як тағйирот аст ки Умед Кузиев дар майдон қарор мегирад. ва умедро дигар бора Муҳаммад Шарифов дар майдон иваз мекунад. ҳар як бозигаро ки даъват кардааст Пайрам Воҳидов баракташ бовар дорад. бибинед ҳатто дар бозии муҳимтарин ҳамаи он бозигарон дар майдон ҳастанд. танҳо як нафар ки таҷрибаи камтар дорад нисбати дигарон камтар бозӣ мекунад. ин Хусрав Қолиқназаров аст, бозигари дастаи сомони донишгоҳи миллӣ. ва дарвозабонҳо дар бозии аввал зидди Маккау ҳарташон бозӣ карданд. Фирӯзбек Муродов зарбаю баргардонда мешавад. Насратшоҳ боз як зарбаи дигар. инобат Самандар Ризомов зарба мезанад. Тубрабои Оли акс ҳуҷум. Самандар зарба бояд пас ба тарафи Насратшоҳ. Шарипов Идрис зебо фиреб медиҳад рақибро. Идрисёнов ду нафарро гузашт. зарбаи бисёр олӣ бозӣ мекард Идрис. ман намедонам шумо низ чунин эҳсосот доред ё не, аммо ба назари ман Идрис дар тими миллӣ беҳтар бозӣ дорад аз оне ки дар дастаи Соро нишон медиҳад. шояд аз сабабе ки дар Соро ҳастанд легионерҳое ки бозиро ба худ мегиранд ва такя ба маҳорат инфиродӣ мекунанд. барои ин Идрис каме вазифаҳои дигарро иҷро мекунад. аммо инҷо бошад Идрис натавонист гузарад. қоида вайронкунӣ навбатӣ. не набояд даъво кунад Муҳаммад Шарипов. инҷо розӣ ҳастанд бо доварон. аз даст қапид. ишора мекард Муҳаммад ки китф ба китф бозӣ кард. Идрис гузашта натавонист аз бозигари ҷопон, аз Такеҳиро Мотоиши. чорум қоида вайронкунӣ, аммо оно вақти зиёд мондааст дар қисми аввал. зарба рост тарафи дарвоза кӯшиш кард Юсей Арай. аммо ту ба шахсӣ дар девори дифоӣ истода мезанад. Шото Яманака бозигари дастаи Пескадола Мачидаи Ҷопон. то ба ҳол ягон ҳуҷуми хавфнок Ҷопон надошт. яъне ки зарбаи хатарнок дар тарафи дарвозаи Фирӯзбек Муродов. ба ҷуз аз он ҳолате ки бо сар туп зада шуда ва туп ба тири дарвоза расид. Яманака дигар бора Шото Яманака табиист ки Ҷопон аз моида тупро беҳтар ва бештар идора мекунад. аммо чуне ки ман қайд кардам дар бозии муқобили дастаҳои пурқувват ба мо туп идора кунӣ дар кор ҳам нест. топ хурда зарба мезанад Муҳаммад Раҷабов. воқеан ҳам хуб буд. аввалин маротиба имрӯз ба бозӣ даромад Муҳаммад. бозии гузашта он қадар боваринок наменамуд
امروزی این فوتزال باز بدونم که بازی بهتر میخوره برای مسابقه و از طرف باید مقابل ژاپن نشون بده. یاماناکا از مکان اجرا میکند. تاکاهیرو موتویشی ایدیف ایستاده است، از ایدیف میگذرد و اما ایدیف تا آخر دفاع میکند و امکان هم میدهد که پرتاب خوفناک اجرا کرد این بازیگر ادریس. ضربه ادریس یورف برمیگرداند دروازه‌بان فابیو سیلویرا. ضربه ادریس این نوبت به توپ درست رسیده نتوانست. ژاپن باز با هجوم میگذرد. قاعده ویران کنیم است. عکس هجوم تشکیل کردن در کار است. 3-2 محمد شریپوف دیر کرد. محمد باید بر وقت و به کنار چپ یا راست پاس میداد و خودش کشوده میشد بعدا. اصل بان پرتابی نوبت اجرا میکرد فیروزبek مرادov. چند دفعه است که ما با شماره بیشتر از رقیبان با عکس هجوم گذشته ایستادیم اما نمیتوانیم در نهایت ضربه خوفناک بزنیم. اون ضربه‌ای که زده میشد از کنارها، اون ضربه‌ای که ادریس میزند عموما خوف و خطر ندارند، زیرا که از همین موقع در فوتزال گل زدن قریب غیر امکان است. ریزوموف، راجابوف، پاسی فیروزبek مرادov خفناک بود. ایدیف طرفی دروازه رو محکم کردگی بود. الله کریم. شولتا اوچومیرا موقع رو یک لحظه گم کرد. ادریس هم زود باز برگشت و امکان داشت که بازیگری ژاپن هجوم ادامه دهد. کارکرد توپ از جانب شولتا اوچیده و خانم اولی بود. در آخرین مرحله هجومی خود زیاد خطا کرده است از ژاپن، از همین حساب نمیتوانند ضربه خطرناک بزنند. یک پاس دقیق به آنها نمیرسد. ضربه خوفناک. متاسفانه ما پورا نتوانستیم ببینیم که چی طور ضربه اجرا کرده. الان اینجا ادریس زده است. بله ضربه راست ادریس بود. از آن بیشتر تهدید کرده است از به دروازه ژاپن
маз идрисёров. боз ҳам идрис сар мегузарад шулта учида. фирӯзи ишора менамояд ки кушода шаванд бозигарон. ишораи тарафи Бахтиёр Солиев буд. Бекмуродов худаш зарба мезанад. шумораи зарбаҳои дастаи мо бештар аст аз ҷопон. аз ҳисоби зарбаҳои Идрис ва Фирӯз Бекмуродов. ҷопон ба аксилоҷӯ мегузарад. дар охирин фурсат Самандар Ризомов маҳкам кард рақибро. қоида вайронкунӣ. давар қоида вайронкунӣ ба қайд мегирад, на ин ки танҳо аут. корти зард инчунин нишонда мешавад ба Шулта Учимура. умед кузиев кушода мешавад. Самандар Ризомов зарбаи ӯ ба гол! бозигузории олиҷаноб фиреб медиҳанд рақибонро бозингарони мо ва Самандар Ризомов аз паҳлӯи девори дифоӣ дақиқ тӯбро ба дарвозаи ҷопон ворид месозад. аввалин қоидавайронкунии ҷопониҳо, нахустин вазъияти стандарти барои мо дарҳол гол. вақте ки як бозингар чунин кушода мешавад монанди Умед Кузиев, бозингарони ҷопон дарҳол хаёл мекунад ки албатта пас мешавад ё бозигузорӣ, аммо Самандар боз зарба мезанад. пештарам қайд карда будам ки бозӣ мо як шакле дорад ки дар заминаи он ё дар асоси он тӯбидоракунӣ нест, лозим ҳам нест. ҷопон тайм-аут мегирад, натавонистанд чизе кунанд. зарбаи дарвозакӯб. ҳатто ба назарам дарвозабони ҷопонӣ дарк накард ки тӯб тарафи дарвоза рафта истодааст. ҷопон дар ҳуҷум аниқ, аммо зарбаи кунҷӣ будааст. бале, аз бозигари дастаи мо баргардонааст ин зарбаро. Насратшоҳ тӯбро аз даст медиҳад. Исмоилов Фабио Силвейра бисёр маҳкам ва бастабозӣ дорем мо дар нимаи майдони худ. ягон нафар бозигари ҷопонӣ озод намемонад. Кентаро Ишида, Яманака,
توپ را با یولی نصرتچو یک بر یک میبراید او نمو نصرتچو هیچگاه ضربه‌ای سخت نداشت. دوم بازیگر ژاپن کارت زرد میگیرد. سورا کانازاوا بله کانازاوا ادریسیورов را از پا افتاد عموما سخت قاپیده بود نگذاشت که ادریس به هجوم گذرد. اکنون که ما اولین شده گل زدیم البته این برتری کلان با ما میبخشد گرچند آدم خیال کند که تنها یک گل است و خلاص همونه در فوتزال همین یک گل برای دسته که فوتبال دفاعی دارد برتری کلان میدهد. بکمرودف Yamanaka zidi Sharipov. Ягон бозингар надорад гӯям ҷопон ки дриблинги ғайри чашм дошта бошад нест чунин бозингар бештар дар асоси комбинатсия ҳуҷумҳои худро ташкил мекунад. Шарипов зери фишор аст Муҳаммад аммо чӣ тавр ҳамин вазъият тавонист ки пайдо кунад Умедкузиевро Идрисёров Идрис бояд як дафъа дигар бо Некрус бозӣ мекард. боз як қоидаи рӯхи дахали дигар Некрус аз байни пойҳои бозигари ҷопони тӯбро гузаронд Шото Яманака ва Шото бошад меафтонад бозигари дастаи моро. اکنون تاجیکستان تایم اوت میگیرد. қаблан аз вазъияти стандартӣ мо гол зада будем. ҳоло бошад хоҳем дид. бешубҳа бозӣ кардани Идрисёров дар чемпионати Ӯзбекистон таъсир расондааст ба сифати бозии ӯ ва дар рушди ӯ. пас аз бозгашташ аз Россия ба Соро як мавсиме ки ӯ дар чемпионати Россия буд он қадар бозиаш рости хуб наменамуд. маълум буд ки кам бозӣ кардан каме коста гардонидааст бозии Идрисро. аммо айни замон пас аз ҷалб шудан ба ҳайати Оил Стар
با بهادر خوجاев дар тим милли яке аз лидерони асосӣ аст дар набудани Файзали Сардоров. Шарипов Самандар Изомов Насратшо Партоба канор нониқ аст. бештар муаммо аз ҳамин чоргонаро дар майдон дида истодаем. Насратшо, Самандар, Идрис ва Муҳаммад Шарипов. Он чоргоне ки дар ду бозии қаблӣ бештар бозӣ мекарданд. Умед Кузиев, онҷо Дилшод Саломов буд, Бахтиёр Солиев ва Идрис Ёров. Албатта фаҳм аст ки Дилшод Саломов бозӣ карда наметавонад имрӯз. Аммо Умед ва Бахтиёр бештар имрӯз истироҳат карда истоданд. бисёр хавфнок гузашт Казуя Шимизу. Самандар бояд ки эҳтиёткор бошад. бибинед, бо як ҳаракат гузашт аз Самандар Изомов ва хуб ки ягон бозигари ҷопон дар дохили ҷаримагоҳ натавонист ки зарба занад. зарба мезанад Фирӯз. варианти пас додан набуд, аммо дар нимаи майдони худ дарвозабон метавонад ки танҳо 5 сония тӯбро нигоҳ дорад. Низомов, Фирӯз. ҷопон ба пурагӣ тӯбдоракиро ба ихтиёри хеш мегирад. аммо чуне ки қаблан ҳам қайд карда будам, бидуни рушди ҳамлаҳо. тӯбро мебарад Муҳаммад Раҷабов. Кузиев, Бахтиёр Солиев, як голи дигар занем агар бовар кунед мушкил мешавад барои ҷопон дар идома бозӣ карда. зарба аз масофаи дур маҳкам карда шуд. Раҷабов мубориза мебарад. Дургун кард Муҳаммад. бисёр хавфнок аст. Фирӯз Бекмуродов тӯбро мегирад. хушбахтона зебо бозӣ мекард Бахтиёр. аз майдон парида баромад бозигари ҷопон Шунта Учимура, аммо ягон қоидавайронкунӣ набуд.
ҳуҷумҳои ҷопониё хавфноктар гашта истодаанд. охирин ба тӯб аз бозигари ҷопон расид. тӯб бар рӯи ӯ зад. Шунта Учимура яке аз фаъолтарин бозигарони ҷопон. агар тӯб зад барои бозигари ҷопониё чӣ ҳолати дигар шуд? Дилшод Саломов ва инчунин дарвозабони эронӣ Сороки феълан дар тими миллиам ба назарам ки ҳамчун мураббии дарвозабонҳо кор карда истодааст. нишонда шуд. сад мегузорад Самандар ба ин зарба. Фабио Силвера, Шото Яманака. Ай-яй-яй, паси хатарнок буд, домода нашуд. Сора Наказава. Фируз хавло зарба иҷро мекунад. адак бештар аз 1 дақиқаи дигар мемонад то анҷоми қисми аввали рақобат. Солиев, Идрис. Прессингро давом медиҳад Идрис. маъзарат хост Идрис аз замини худ бериёд осол мегузорад аз бозингари мо. Шото Яманака, аксҳуҷуми мо Идрис Ёров. Идиев. бениёд хавфнок бозингар аст Шото Яманака. дидед ки бо як ҳаракат аз Муҳаммад Раҷабов гузашт. Яманака аз Бахтиёр Солиев гузаштан мушкилтар аст. дуза сонияи охирин муҳим аст ки дар фарҷоми қисми аввал гол сар надиҳем. се 2-1 ва вақт тамом. барсадон ҳисобе ки дар графикаи рақобат аст, вақт ба анҷом расидааст. ҳисоби доворон бошад фарқкунанда аст шуд.
Não vamos aqui na zarba بود. و حسابی 0-1 با فایده ایمو. بسم به انجام رسد سمندر ریزو گل یگانه را زد. در عکس هجوم بسیار خوب بازی کرد رسیده. این است که در نیمه دوم بازی خوب داد تاون. 12 دقیقه تلفظ شده از گل. Un ristorante scogliato con un po' di chissimi così a giornale del Bari che muove su tufan che magari sono molti no pure perché tufan se tufan tutto smartphone vai a PlayStation 5 ma mai sono roba di sveglio che così in titolo che ha cambiato la vita questa collisione.
тамошобинони азиз идома медиҳем гузориши мустақими худро аз қасри теннис ва маҷмуаи варзишҳои обии пойтахт аз макони баргузории бозии охирини марҳилаи интихоби ҷоми осиё 2026 оид ба футзал дидори дастаҳои тоҷикистон ва ҷопон ҳисоб 1-0 ба фоидаи мо аст. Самандар Ризомов голи ягонаи қисми аввалро ба ҳадаф расонд. Дар охири қисми аввал фаъолтар шуданд бозигарони ҷопон аз лиҳози ташкил кардани ҳуҷумҳои хавфнок, аммо мо дар дифоъ низ бисёр хуб ва бехато бозӣ карда истодаем. Бори дигар мухтасар бозигаронро ба шумо маърифӣ мекунам. Феълан чоргонаи мо дар майдон чунин аст: Фирӯз Бекмуродов дарвозабон ва Насратшоҳ Исмоилов, Самандар Ризомов, Хуш Боски аст, баъзан Некрус Идиев, ва Муҳаммад Шарипов. Бале, Идрисёров нест. Идрисёров ҳоло дар ҳайати захиравӣ қарор дорад. Сармураби дастаи мо Пайравоидов аст. Чоргонаи аввалияи ҷопонам дар нимаи дуюм фарқкунанда аст. Самандар дар мубориза мушкил буд тӯбро манъ кардан. Мо дар қисми аввал бештар дар аксҳои ҳуҷум бозӣ кардаем. Дар ҳайати ҷопон ҳоло дарвозабон иваз карда шуд. Назарам ки Хироши Табучи истод. ду нафарро метавонем дар ҳайати ҷопон қайд намоем: Шото Яманака ва Казуя Шимизо. феълан ҳар ҷон дар майдон ҳастанд. ду бозигароне ки як бар як метавонанд аз бозигарони мо гузаранд. бале, иваз шудааст дарвозабон дар ҳайати ҷопон. он голе ки сар дод ҷопон ё голе ки мо задем аз зарбаи ҷаримавӣ буд. Самандар Ризомов хуб иҷро кард. Ибтидо Умед Кузиев аз паҳлӯи тӯб гузашт, кушода шуд. таваҷҷӯҳи якчанд бозигарон ба Кузиев шуд ва Самандар бошад бисёр сахт аз паҳлӯи як нафаре ки девори дифоӣ ташкил карда буд зарбаро зад ва дарвозабон натавонист баргардонад. зарбаи сахт хело баланд. Капитан даста мезанад Казуя Шимизо. ҳайати ҷопон аксарият бозигарони ҷавон ҳастанд. Шимизо 28 сола, Яманака 23 сола. бозигарони калонсол қариб ки нестанд. хато пас медиҳад бозигари ҷопон. аз Самандар то бозмайдон берун мешавад. бисёр ҷиддӣ фишор оварда аст дастаи ҷопон. афтонда мешавад Некрус Идиев, қоидавайронкунӣ. медонед он дар он вазъияте ки феълан мо қарор дорем 100% мо
ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё роҳат пайдо мекунем. ҳатто дар сурате ки мо бо ҳисоби минималӣ ҳам мағлуб шавем, аз худи ҳозир метавонем бигӯем ки мо аллакай роҳат ба даст овардем. зеро ки дар ҷадвали дастаҳои зинаҳои дуюми гурӯҳҳо се даста Лубнон, Малайзия, Мянмар таносуби голҳои тарҳӣ доранд, яъне ки таносуби тӯбҳои манфӣ. Лубнон тарҳи 3, Малайзия тарҳи 3, Мянмар тарҳи 4. Ladies and gentlemen, the official attendance for this match, 2,850. Thank you for 2850 нафар. دوستان عزیز در این موردی دو هزار و 850 مخلص اشتراک میکنند. یک دست بگی والله خودتون بزنید. Кузиев каме дағал бозӣ карда шуд муқобили Умед, аммо пештар том аз майдон берун шуда будааст. бозиҳо дар гурӯҳи Диоло шурӯъ шудаанд. рақобатҳо онҷо миёнаи моҳи октябр оғоз меёбанд. гурӯҳе ки Ироқ, Саудӣ, Тайпей ва Покистон қарор доранд. таносуби тӯбҳои мо мусбӣ аст. ҳоло мо ғалаба карда истодаем. дар дилхоҳ вариант ва дар дилхоҳ натиҷаи имрӯза мо ба ҷоми осиё роҳ меёбем. Артоба канор. Идрис бисёр осон бартараф менамояд. Ҳафтонда мешавад Муҳаммад Раҷабов. Бисёр хуб аст. 1/3 наметавонист ягон кори хавфнок кунад Муҳаммад, аммо маҷбур кардан ки рақиб қоидаи бозиро вайрон намояд. ин натиҷаи хуб аст. аллакай дуюм қоида вайронкунӣ мешавад дар қисми дуюм аз ҷониби бозигарони ҷопон. зарба зада мешавад. хатарнок аст ин зарба аз ҷониби Идрис. мушкил бармегардонад. Хироши Табучи. Партоп. зарба Бахтиёр Солиев нашад, он сахт рафт. ки барохтар бояд пас иҷро мекард Идрис. бар сурат дар ҳайати мо боқӣ мемонад. Бекмуродов. Партоп тарафи Идрис Ёров. Идрис. зарба мезанад Ёров. аммо хавфнок набуд. зарба ва гол. ҷопон ҳисобро баробар мекунад. он нафаре ки дар канор қарор дошт маҳкам нашуд.
ва осон туп тарафи Сурак Каназава равон мегардад. Каназава бошад ҳисобро баробар мекунад. 1-1 бо Фирӯз Бекмуродов монда буданд Каназаваро. Goal for Japan by player number 10, Soro Kanazawa. бубинед танҳо истодааст Такеҳиро Мотоиши. ҳеҷ боке нест. 1-1 хатти дифои ҷопон бекамбудӣ нест. метавонем ки боз гол занем. дар сурати мусови имрӯз ҷопон зинаи аввалро ишғол мекунад, Тоҷикистон зинаи дуюмро. Каназава. Зарбаи Каназава. ноаниқ. ё инҷо метавонем бигӯем ки партоб ҳам иҷро кард Каназава бо умеде ки ҳамласааш сар расонад. Насратшоҳ. ҳафтонда мешавад Муҳаммад Шарипов. Нумаки сем қоида вайрон кунад аз тарафи бозигарони ҷопон аст. Самандар Низомов зиёд даъво карда истояд аз тарафи довар ва аз сӯи бозигарони ҷопон талаб дорад ки корти зард нишонда шавад. охир ҳам дахал бозӣ кард Шото Яманака. стандарт. Зарбаи Самандар. Ин навбат нест таҳдид мекунад аз вазъияти ҷаримавӣ. аз он тарафи майдон пештар аз зарбаи ҷаримавӣ гол зада буд Самандар. ин навбати зарбаи бисёр маҳкам ва қавӣ мезанад. зарбаи навбатӣ хело баланд. имрӯз ҳамин ҳайатро бештар истифода бурда истодааст Пайрав Воҳидов, Муҳаммад Шарипов, Идрис Ёров, Насратшоҳ Исмоилов ва Самандар Низомов. Фирӯз боваринок бозӣ мекард. Бекмуродов. ба танҳои тӯбро қабул мекард Шимизу. Ишида. Мотоиши тӯбро бармегардад ба ҳамласаи худ.
зарба дар иҷрои Шото Яманака. Ман хавфманд набуд. боз қоидавайронкунӣ дигар аз тарафи бозигарони ҷопон. якай чорум қоидавайронкунӣ мешавад. коре карда дар кор аст ки то ба 6 адад расад қоидавайронкуниҳои онҳо. ҷи баръакс қоидавайронкунӣ аз тарафи бозингари мо ба қайд гирифта мешавад. ба назарам ки аз дасти Муҳаммад бозингари ҷопон қапида буд. дарвозабони ҷопон ҳам бори аввал пештар аз мавқеи худ мебарояд. дарвоза холӣ аст, аммо Фирӯз зарба намезанад, зеро ки бозингари ҷопон хатти дарвозаро маҳкам кард. ҳоҷати пауэрплей кардан нест, на барои мо, на барои ҷопон, аммо дарвозабониҳои навбат тасмим гирифт ки пештар барояд. вақт ҳуҷум мегузарад ҷопон. бисёр дуруст кард Идрис ки аз дасти бозингари ҷопон кашид, имкон надод ки як бар як барад ин бозингар. фоли тактикӣ буд, ҳамааш дуруст, аммо корти зард мегирад Идрис. то ҳол ба по бархеста наметавонад. таке Ҳиромотоиши шояд ки пояш топ хӯрда бошад. Зимми Афтиш такраран ба мо голи Самандар Ризомов нишон дода мешавад. бахтиёр Солиев аз пушти Сора Каназавад то охир рафтааст. барои ин фурсат пайдо шудааст ки ҷопони субро баробар кунад. Шунта Учида пеш меравад. Шимизу зарбаи Шимизу бармегардонад Бекмуродов. фишори худро бештар мекунад ҷопон.
маълум аст ки онҳо бо натиҷаи мусовӣ қаноат карданӣ нестанд. учида ҳарада бисёр кам бозӣ кардаст бозигаро дар майдон, чун ҷопон 3 чоргона дорад. мо 2 чоргона ва як бозигари дигар дорем. ҷопон бошад 3. ҷоми осиё 2026 дар Индонезия баргузор мегардад аз 27 январ то 7 феврал. аллакай 10 дастае ки яқин маълум аст ки рохат ба даст оварданд, маълум ҳастанд. гурӯҳи мондааст ва якчанд гурӯҳи дигар номаълум. бахтиёр солиев пояи бозиро вайрон мекунад. ҳуҷуми навбатии ҷопон тӯб аз майдон берун шудааст. пас ба марказ. бозигари ҷопонӣ ба лавҳаҳои таблиғотии пушти дарвозаи мо зада якчанд ташро меафтонад. аммо воқеан тӯб аз майдон берун шудааст. идиев эҳсос мешавад ки кам бо ин чоргона бозӣ кардааст бахтиёр солиев. инҷо хатои ӯ набуд, инҷо нофаҳмӣ танҳо буду халос. чун дар футзал муҳим аст ки зимни наздики ба якдигар истодан ҳамдасад донад ки қадами навбатии ту ё амали навбатии ту кадом тараф мешавад. зарба ҷониби дарвозаи мо наметавонад фирӯз бекмуродов баргардонад зарбаи митсуру накамураро. митсуру чанд лаҳза пеш гӯри ба майдон ворид шуд имрӯз ва ҷопонро пеш мебарорад. мутаваҷҷеҳ мешавем. некрузидив як тараф гирифт, зарбаи барқосно зад. 2-1. тайм-аут мегирем. байрам воҳидов чизро фаҳмо несудаст ба шогирдони худ.
ҳакагӯрии мухлисони ҷопон хурсандӣ мекунанд. бори аввал онҳо имрӯз дар бозӣ пеш баромаданд. идома меёбад рақобат. акнун мо бояд ки бештар пеш равем барои ҳисобро баробар кардан. аз нав бояд ки ту ба бозӣ дароварда шавад. ба назарам ки зимни садоиша давар вақтро сар надодааст. нозири вақт насратшо натавонист дуруст буридо накард. Умед Кузиев акнун Холиқназаров ба бозӣ медарад. Хусрав бо пивот бозӣ хоҳем кард. тактикаи бозиамон иваз мешавад. фирӯз баландтар партоб иҷро мекунад. партоб пештар гузашта буд. Такеҳиро Мотоиши. фирӯз аллакай дар фикри он буд ки зимни тӯбро қабул кардан тарафи ки тӯбро занад ва дар ҳоли ҳамин фикр фаромӯш кард ки ибтидо тӯбро манъ кардан дар кор аст. зарбаи навбатӣ сад гузошта мешавад. Хусрав хусрав бояд ором бозӣ кунад. дар чунин сатҳ ҳунарнамоиҳо таҷрибаи кофӣ надорад ин бозингар. фирӯз пас ба Самандар Ризомов. фирӯз ишора менамояд ки Холиқназаров пештар равад. Зарбаи Насратшо Исмоилов аз ин мавқеъ бо сар дар футзал ман ягон маротиба гол надидаам. зебо бозӣ мекард ҷопон. партоб ба ҷаримагоҳ. Самандар Ризомов бартараф менамояд. тӯбро гирифта аз ҷопон нашуда истодааст. маҷбур ҳастем боз ҳам дар аксоҷо бозии худ давом диҳем. аммо бояд фишор биёрем. як кӯшиш шуд ки дар нимаи майдони рақиб прессинг ташкил кунем. дарҳол маркази майдонро рахна мекунад ҷопон. зуд мавқеъи худро иваз мекунанд ҷопониҳо. маълум аст таҷрибаи калони онҳо 4 карат чемпиони осиё ҳастанд. чун натавониста истода буданд бароянд аз прессинг, нафари чорум аз хатти ҳуҷум мағиб фаромад. дигар бора мавқеъи худро иваз мекунад. Кентаро ишида буд. Хусрав дастгирӣ ба олозӣ буд. ягон нафар наздикиаш набуд. барои ҳамин маҷбур топ хурда зарба зад Холиқназаров.
хусров дар дифоъ бозӣ мекунад. зарба намезананд ҷопониё. се нафарро гирифтанд бо ишораи фиребдиҳандаи зарба. шото яманака буд. начандон хуб ба бозӣ даромад Холиқ Назаров. доштани таҷриба дар чунин бозиҳо бениҳоят муҳим аст. Каназава боз ҳам марказро рахна мекунанд. монанди ҳуҷуме ки голи аввал зада шуд аз тарафи ҷопониё ана ҳамин хел комбинатсия буд. нафари дар марказ буда ба канор пас иҷро мекунад. баръакс боз як пас дигар ба марказ. ду нафар аз якдигар дур меистанд бозингарони имо ва аз байни онҳо ҳаракат мекунанд. ҷопон ҳолом дар ҳуҷум аст. набояд голи сеюм сар диҳем. мушкил мешавад таносубро барқарор кардан. бекназаров. маъзарат бекмуродов. бекназаров чигил кардем бо як футболбоз. начандон зарбаи хуб дар иҷрои Идрис. пас аз 2 дақиқа фикр мекунам ё 1 дақиқа дарвозабонро бо бозингари васл кунем ҳам мешавад. аммо фирӯз ҳам худаш хуб метавонад бозӣ кунад. имконият пайдо мешавад барои мо. ой агар сари вақто мехӯрд Идрис дарвозаи ҷопон холӣ буд. фирӯз самандар бахтиёр солиев аз аут. самандар ризомов. ҷопон бисёр устуворона дифоъ карда истодааст. фирӯз бояд хатти марказро убур кунад. ризомов худаш зарба мезанад. Идрис аз ҳад зиёд бовар кардан ба қувваҳои худ ҳам чандон сифати хуб нест. бояд пас бозӣ карда мешуд. солиев оли бозӣ мекунад дар дифоъ. Идрис боз хост ки аз байни поёи рақиб тӯбро гузаронад, аммо ҳуҷумро сар медиҳем. зарба бармегардад Бекмуродов. боз маҷбур мешавад ки баргардонад зарбаи рақибро. фирӯз зарбаҳои кунҷиро низ хатарнок истифода бурда истодааст ҷопон.
учида як барак зиди бахтиёр шуда набуд казуя шимизу аммо пас ахибтар иҷро гардид самандар метавонад зарба занад маҳкам карда мешавад самандар изомов метавонад зарба занад саъд мегузорад шунта учимура бубинед чӣ тавр учимура аввал тарафи бахтиёр солиев рафт баргашт ба марказ ва маҳкам кард зарбаи самандарро солиев пас ба марказ зарба бисёр хуб бозигузорӣ карда шуд аз канор кушода шуд дар марказ муҳаммад шарипов аммо аз ҳамин пас зарбаи дақиқ иҷро карда натавонист солиев насратшо исмоилов самандар ризомов қоидабозӣ вайрон мешавад муқобили самандар чорум қоида вайрон кунид боз пеш рафтан дар кор аст ҳисобро баробар гардонем ба аллакай хуб мешавад аммо фаромӯш намесонем ҷопон чоркара чемпиони осиё аст ва тоҷикистон ҳам имрӯз дар дифоъ устуворона бозӣ кард дар акси ҳуҷумон низ хуб ҳунарнамоӣ карда будем ана ҳаминҷо фурсат пайдо мешавад самандар хост ки аз дарвозабон гузашта баъдан зарба занад чӣ шарт бояд дар аввалин кӯшиш зарба мезад муҳаммад шарипов бармегардад бозигари ҷопон беҳтарин имконият пайдо шуд дар ин замон барои мо дар як дақиқа метавонем гол занем вақти зиёд аст дар футзал як дақиқа фирӯз ба оромӣ даъват карда истод аз ҳамластагонро ба ҷуз аз муҳаммад шарипов аз ҳамаи дигар бозигароне ки дар майдон қарор доранд калонтар аст фирӯз ҳам таҷрибааш бештар аст зуд бозигузорӣ карда мешавад насратшоҳ пас тарафи самандар фирӯз насратшоҳ пас ба канор муҳаммад шарипов натавонист тӯбро дуруст қабул кунад таймаут мегирад ҷопон ба чӣ хотир барои суръати бозиро куштанд чун дар ин замон тоҷикистон бештар фишор оварда истодааст онҳо акнун каме бозиро хомӯш мекунанд бо анамин роҳ 47 сония 47 сония дигар мемонад баҳри оне ки мо ҳисобро баробар кунем
چه نقشه رو تحریزی کردند مربیان با بازیگران ژاپن اما نتوانستند هجوم رو درست تشکیل کنند. محمد فشار می‌آورد. ناممکن، غیر امکان بود توپ را در میدان نگاه داشتن. ژاپن برای نگهداری حساب بازی دارد. دسترچو موقع را گم می‌کند اما خوب بازی کرد در دفاع. ادریسیارов 3-2 پاس دادن در کار بود طرفی راست. سمندر خالی بود. اما در میدان ادریس قرار دارد و بهتر می‌داند. بیشتر بازی کردن لازم بود. اما از طرفی راست به فشار به نظارت یگان بازیگر ژاپن قرار داشت سمندر ریزانوف. پاس مرکز اولی جنوب سمندر ضربه یون نمیتواند به توپ درست رسد. همه کار اولی کرد. فریب داد رقیب رو. بکمرادوف نولازم بودن همین عمل کرد. ضربه جانبی دروازه و چون وقتی که همه به پیش رفت احتمال سردن چنین گل ها می افزاید. اما این توکل است، این کوششی است رو برابر کردن چنین است دویم در فوتزال. در آخرین ثانیه بازی گل زده شد. 3-1. چی لازم بود برای فیروز همین عمل کرد رو کردن؟ خطا کرد. باید پاس میداد. باید ساده پاس بازی میکرد. کازو هاشمیزو حساب رو 3-1 میکنند و تماشاگران عزیز در همینجا بازی به انجام رسد. ما 1-3 باختیم. ما راه یافتیم که رسما با جامی آسیا چون حسابی 3-1 ما رو از زینه دوم با جامی آسیا 2026 میبرد. در نتیجه دو بازی قبلی اما دو بازی قبلی باید اومد گفتن نمیشن. بازی زیدی ماکاو اعتبار ندارد. با کامبوجا ما جمعی 6 گل با قید گرفتیم. طرحی دو گل تناسبی امروزه می شود 4 گل، یعنی که با جمعی 4 ما فعلا در میان دسته های زینه های دوم در زینه دوم قرار بگیریم. با کره جنوبی و ازبکستان و راحت به دست میاریم از زینه دوم. نوبسته از نتیجه رقابت امروزه ما در ماه ینور فوریه در اندونزیا نارمایی خواهیم کرد. تماشاگران عزیز در اینجا گزارش مستقیم و به انجام رسد. همزمان مسابقه انتخابی جام آسیا در گروه سی خاتمه می‌یابد. ژاپن از زینه اول، تاجیکستان از زینه دوم راحت به دست می‌آورد. برابر کشور بودم که بازی رو برای شما شهر دادم. برای توجهتون عرض سپاس. سر به حال و خانه بود باشه. خیر.